нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занен, скидка дорад. аллакай баъди 30 рейдҳо сар мешаванд ки то 31 декабр продилит шидай. ҳамин гап ростай. писарам якта 18 сола, ӯ кай ва чӣ хеле гирифта метавонад военни билет. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи. тамошобинони азиз, имрӯз мо ахбороти нав барои шумо пешниҳод мекунем ва дар идомаи барнома саволое ки равон кардагиен мехонем, ҷавоб мегардонем. то охири навор тамошо кунем. ахбороти мо оиди фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар бораи боло бурдани маоши кормандони Академияи илмҳо ба имзо расид. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи зиёд намудани андозаи маоши амалкунандаи вазифаҳои кормандони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва муассисаҳои тобеи он ба тасвиб расид. омадааст дар хабарнома. ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ва инчунин қайд карданд дар асоси фармони мазкур музди маоши амалкунандаҳои кормандони миллии илмҳои Тоҷикистон ва муассисаҳои тобеи он ба ҳисоби миёна ба андозаи 28% зиёд карда шавад. ва қайд карданд ки барои амалӣ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби бюҷети давлатӣ ба ҳисоби миёна дар 4 моҳи соли равон 5 миллион сомонӣ ва барои соли молиявӣ 16 миллион сомонӣ ҷудо мегардад. ва дигар хабар оиди Федератсияи Россия аз 5 октябр шумораи парвозҳои мунтазамро ба ҷумҳурии Тоҷикистон афзоиш медиҳад. чӣ хеле ки дар видеои гузашта мо қайд карда будем ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз моҳи октябр 2 парвози дигар иловагӣ боз карда мешавад. ширкати ҳавопаймоии Сибир айни ҳол дар як ҳафта як парвоз дорад ва аз моҳи октябр парвозоша дитаӣ мекунад аз шаҳри Кӯлоб ва аз шаҳри Хуҷанд. ва ҳамчунин аз Федератсияи Россия ҳам қайд карданд ки аз 5 октябр парвозҳо зиёд карда мешаванд. аз моҳи октябри соли ҷорӣ шумораи парвозҳо ба Тоҷикистон дар масири Москав Хуҷанд ва Москав Кӯлоб то 2 адад дар як ҳафта афзоиш меёбанд. шодмон Сайфуллоев нависад: салом алейкум сорбон, прямой рейс Самара душанбе ҳаст ё не бародар? илтимос комменти моро бихон. албатта ҳаст бародари азиз. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба любой ҷои Федератсияи Россия ғайри Владивосток ба ҳама ҷош ки рейсҳо ҳастанд. аз сабабе ки талабот барои Владивосток рафтан кам буд, ба ҳамин хотир рейсҳоша баста кардан ва ногуфта намона ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳре ки дуртарин парвозш соати бисёра дар назар мегира, дар бар мегира и Владивостокае ки тақрибан 7 соат парвоз дорад. тоҷикон нависонда: салом алейкум бародар, авф дар муддати чанд қа мешавад ва кадом моддаҳо дохил намешаванд? амира як мефаҳмонди бародари азиз. аз рӯзе ки қонуни авфи ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид аз ҷониби президент ва то муддати 2 моҳ шахсиятҳое ки дар рӯйхат дохил шидагианд, дар рӯйхат номушон ҳаст, то 2 моҳа ба озодӣ меброянд ва моддаҳое ки дар авф умуман ворид намешаванд, ин моддаи 179 мебошад, яъне ки моддаи 179 терроризм ва моддаи 401 иловаи 1 ширкат дар ҷангҳои кишварҳои дигар, ин моддарам дохил намешавад. моддаи 305 низ дохил намешавад, хиёнат ба ватан, ва моддаи 319 дохил намешавад, барои гирифтани пора. моддаи 306 бо зӯроварӣ ғасб намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигоҳ доштани ҳокимият, ин моддарам дохил намешавад. ғайр аз ин моддаҳое ки ҳастай, агар зиёди солаш ки шиштагӣ бошад, яъне рафтагӣ бошад, ӯ меброяд. мисол мегирем, агар 7 сол 8 сол бошад ё ки 5 сол бошад, имкон аст ки дар қонуни авф ворид шавад.
вале моддаҳое ки аз 10 сол 15 сол ҳастай ғайри ҳамин цифраҳое ки мо номбар кардем берун аз ам ё бошанд кам карда мешаванд ягон солишон. Рамазон Холиқов нависад: салом ака, ман 3 моҳ шид дар Россияем, патент надорам, прописка дорам. Короче, дар духтар як проблема шид, патентам накардан. Ман 3 моҳ шид дар Россияем, Тоҷикистон бурам, депортам мекунанд ё не? Илтимос ҷавоб ден. Агар ки баъди 30 сентябр касе ки бе патент дар Россия қарор дора, аллакай баъди 30 рейдҳо сар мешаванд, депортшон мекунанд. Ба ҳамин хотир фарқ надорад Тоҷикистон миёй ё ки дар Россия мемонӣ, то ҳамин муҳлате ки ҳукумати Россия додагиай, бояд пропискатам таврӣ куниву патентам қонунӣ кунӣ. Шеҳрзод Шоев нависад: салом алейкум акаи Сормон, ютубда тамошо кардем ки то 31 декабр проделит шидай. Ҳамин гап ростай? Мутаассифона не бародар, дар ин бора мо видео кардем ва гуфтем ки ба умеди 31 декабр нашена бирен, то 30 сентябр успед кунен, документҳои худтона таврӣ кунен. ин гап ҳастай, не ки оли ягон қарор ба имзо расидагӣ нестай. Салим нависонда: аз шаҳри Истанбул ба Москва рафта метонем гражданини Тоҷикистон? Бале, бо аэрофлот метонем рафта ай Истанбул ба Федератсияи Россияра. М нависонда: салом Сорвон, писарам якта 18 сола, ӯ кай ва чӣ хел гирифта метонад военни билет ва ин корҳо чӣ хел? Пешакӣ раҳмат. Агар як писар боша, ба аму военкомати ҷои зистон мерен, муроҷиат мекунен, ҳуҷҷатотона ҷамъ мекунен, пешниҳод мекунен ва ба писари шумо ҳуҷҷати якка писарӣ метиҳанд. Як каси дигар нависонда: салом алейкум, савол. Шахсе ки ба Россия омад регистратсия 3 моҳа кунад, ба ин қонуни нав метавонад ки декабр патент накунад? То декабр не, то 30 сентябр вақт астае ки патент кунед. баъди 30 рейд сар мешава ва депорт мекунанд. Агар ки проделит шава, баъд боз метавонед ки то декабр гашту гузор кунед. Тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволтона пешниҳод кунед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.